салом алейкум. Мардими ғариби Тоҷикистон номи ман аёб. 1000 сими урусӣ штраф барои надонистани русский язик. Бародар, хоҳар, модар. Ки гуфт игапо нест. Мо радиозудида тамошо кардем. Меган ку бародарои урус. Каждая нация есть говно. Говнои мо. Мардими шариф Тоҷикистон. Группа 24 хел мардум мега группа 69 назатиёи террористо ва радиозудӣ. Радиозудӣ як системаи американский шакал ҳастанд. Радиозудӣ дар территорияи Российской Федерации маҳкам аст. Как терроризм запрещено аст. Радиозудӣ як продажни ҳастанд. хоин ҳастанд. Чӣ қадар ватани мо пешравӣ дорад, як бор намебурад плюс гап занад. 1000 сими урусӣ вақте ки патента месупорӣ, экзамен месупорӣ, наметавонӣ гузашта, он навоҷада штрафат мекунад. Дурӯғ меган. Дурӯғ меган мардими шариф Тоҷикистон. Агар ин тариқи бошад, як рӯза 3-4 бор мелисад, манат кунанд, штраф бисупорӣ. Нест ин тариқ, қонуно нест. Нест дӯстони азиз. ин радиозудӣ далбаё будаман. Мефаҳмӣ? Чапана ёга мезанад. Худо лаънатшон кунад. Гавнои мо группаи 24 назатиё ва радиозудӣ. барои ҳамон ҳеҷ кара бовар накунед. ҳеҷ кара. Мо посольство дорем. Чӣ гапи шид нашид, на он марда гап задесай. итари қонуно президенти Российской Федерации қабул намекунад. Штраф, дӯстони азиз, вақте ки патента наметавонӣ гузашта, экзамендан онҷа штрафат мекунанд. Дурӯғ аст. бовар накунед шакалора. худо лаънатшон кунад. радиозудӣ хужи дьявол аст. чортико. лаънат ба шумо радиозудӣ. зинда бош.